азал миллати тоҷик рисолати созандагӣ дорад. тоҷикон ба қофияи нури маънӣ радифи нури барқро зам намуда ғазали рӯшноиро дар китоби олам сабт хоҳанд кард. ҳазорон фидоёни роҳи дурахшони мамлакат бо ғурури рустамона ва ҳиммати фарҳод дар корзори нерӯгоҳ шабонарӯзӣ барои манбаи адонашавандаи нур талош мекунанд. зеро расидан ба ҳадафи давлат шиори сабзи девони миллат аст. роғун ахтари ҳамешатобони ватан.